салом алейкум бинандаои азизи шабакаи Сафина. Ин барномаи навбатии Хони Тоҷикистон аст ва мо қарор дорем дар ноҳияи Ёвон дар хонаи холаи подшоҳ. Бори дигар салом алейкум. Саломат бошед, саломат бошед. имрӯз кадом хӯрокро омода мекунем, зеро бинандаҳо акнун бесаброна интизоранд ки кадом хӯрокро холаи подшоҳ омода мекунад. Ман фикр мекунам ки як хӯроки бисёр ҳам болаззати тоҷикӣ хоҳад буд. Ҳамин тавр аст. имрӯз як таоми миллии тоҷикӣ шакароби зиркиро дар инҷа тайёр мекунем. яъне шакароби зиркӣ. бинандаҳои азиз, бори дигар ба саҳми шумо мерасонам ки хоб шакароб дар тамоми минтақаҳои кишвари азизамон омода мекунанд, вале имрӯз холаи подшоҳ барои мо шакароби зиркӣ омода мекунанд ки ман боварӣ дорам ки бисёр болаззат аст. Кадом маҳсулотҳо лозим аст? чун ҳамешагӣ барои ҳамаи шакаробҳо хоб пиёз, гашниш, помидор, бодиринг ва зирк. фарқияти шакаробе ки омода мекунад холаи азизи мо, яъне ки зирк илова мекунем ё худ ба истилоҳ барбарис мегӯям. ман мебинам ки дар инҷо сиялаф аст. сиялаф барои чи аст? сиялафа нон мекунем. яъне бинандаҳои азиз, хуб аз сиялаф имрӯз холаи азизи мо нон омода мекунанд. албатта дар шакароби имрӯзаи мо истифода намебарем, вале ба ҳар ҳол аз чӣ оғоз мекунем? аз чӣ оғоз мекунем? аввал фатиро мебандем. яъне шумо гуфтанед ки аввал мо хуб аниқтара шумо нон мепазед, на? нонҳоро бояд пухт фатиро мебандем, баъд инҳоро тайёр мекунем. хеле хуб. бинандаҳои азиз, бори дигар мегӯям, он нафароне ки тоза ба шабакаи Сафина пайвастанд, хотиррасон менамоем ки мо дар хонаи холаи подшоҳ қарор дорем дар ноҳияи Ёвон ва имрӯз омода хоҳанд кард шакароби ватан. шакароб ном дорад, шакароби зиркӣ. моро ҳамроҳ бошед, баъд аз чанд лаҳза бармегардем.
акнун бинандаҳои азизи шабакаи сафина, он нафароне ки тоза ба шабакаи сафина пайвастанд, хотиррасон менамоем ки мо имрӯз дар барномаи Хуни Тоҷикистон аниқтараш холаи подшо омода мекунад шакароби зиркӣ. қисмати аввал аллакай ба фикрам ба охир расид. нонро пухтанд, бисёр нонҳои хуб як бӯи зебо доранд ва қисмати дуюм мегузарем ба зинаи дуюм инам бошад реза кардани анамун маҳсулоте ки барои шакароби мо лозим аст. аз чӣ оғоз мекунем? марҳамат, акнун оғоз мекунанд ва ман халал намерасонам. баъд аз чанд лаҳза боз бармегардем. моро тарк накунед. акнун бинандаҳои азиз, зинаи дуюм низ паси сар гардид ва зинаи сеюм мо хуб шурӯъ мекунем. ба қисмати сеюм инам бошад хуб омода кардани анамин шакаробро гуфтем дар табақ. яъне чӣ кор мекунанд, чӣ дигаргунӣ дорад, чӣ тафовут дорад, чӣ нозукӣ дорад хӯроке ки имрӯз омода мекунад, шакаробе ки имрӯз омода мекунад холаи подшо. марҳамат. аввал оби зирка мерезем. хуб яъне инро омехта мекунем, аввал обашро мерезем. ҳамин тавр аст? хуб бинандаҳои азиз, аввалин гуфтем тафовуте ки дорад вориди хуб табақ кардан, яъне қиём ё худ оби зиркро. баъдан нонро реза мекунанд ва баъдан кабудиҳо ё худ анамун хӯриш помидор бо диринро бо кабудиҳо меандозанд. баъд аз чанд лаҳза бармегардем.
نه که شکرهای ما آب زیر که میریزیم بعد فطیر ریزه میکنیم فطیر ای بلوش میریزیم هیو бинандаҳои азизи шабакаи сафина дӯстдорони барномаи Хуни Тоҷикистон омода гардед шакароби мо шакароби зиркӣ ки омода карданд холаи подшоҳ меравем сари дастурхон акнун бинандаҳои азиз билохира омода шуд дастҳоро шустем сари дастурхони холаи подшоҳ нишастем ва истеъмол мекунем хӯроки омода кардаи ӯро инам бошад шакароби зиркӣ марҳамат ба шумо низ иштиёитом хуб акнун мечашем бинандаҳои азиз бинандаҳои азиз бисёр таъми хосае дорад зеро хоб шакаробро мекунанд бо чакка ва дар ҷои чакка истифода бурданд имрӯз хоб холаи подшоҳ зиркро таъми хосае дорад бахусус ба куллӣ тафовут дорад таъмаш аз шакаробҳое ки дар дигар минтақаҳо мекунанд бисёр болаззат бисёр хушхӯр ва хуб аз анамун алафҳои баҳорӣ аст ва мо дар рафти барнома гуфтем ки сиалаф буд дар инҷо ва сиалаф омода кардан нон гуфтем ва мечашем ки чӣ гуна аст ноне ки аз сиалаф омода карданд ман боварӣ надоштам зеро хоб мутавам мекарданд бале лекин бисёр болаззат омадааст ман тавсия медиҳам барои кулли бинандаҳои азизи шабакаи сафина ки аз алафҳои баҳорӣ истеъмол кунанд истифода баранд хӯрокҳои гуногун хоб омода кунанд барои аъзоёни оилаи худ барои наздикони худ ва ман изҳори сипос мекунам аз шумо холаи подшоҳ барои хӯроки болаззат барои нони хоб аз сиалаф омода шуда барои шакароби зиркӣ бисёр болаззат буд ман боварӣ комил дорам бинандаҳои азиз ки шумо низ дар хонаатон омода мекунед хоб барои рушди ҳунарҳои миллӣ бахусус барои рушди хӯрокҳо барои эҳё кардани хӯрокҳои тоҷикӣ саҳми арзандаи худро мегузоред инҷо бошад бинандаҳои азиз барномаи навбатии Хуни Тоҷикистон аз ноҳияи Ёвон аз хонаи холаи подшоҳ ба охир мерасад ҳамеша хоб барои рушди ҳунарҳои мардумӣ бахусус хӯрокҳои миллӣ бетараф набошед саҳми худро гузоред то дидори навбатӣ саломат бимонед хайр дӯстон ташаккур